ман ду савол дорам. ман хондам ки муҳаммад охирин паёнбар аст. чаро таъкид шудааст ки ӯ охирин ва ниҳоӣ аст? оё ин маънои онро дорад ки шумо аз пайдо шудани паёнбари нав метарсед? агар худо тасмим гирифт ки паёнбари наве фиристад, оё шумо аз дидори ӯ шод намешавед? ташаккур. бародар ду савол дод. аввал ин ки чаро шумо пайваста таъкид мекунед ки муҳаммад паёнбари охирин аст? агар худо хоҳад ки боз паёнбаре бифиристад, оё ӯ ба ин қодир нест? пас саволи аввал ин аст ки чаро ман таъкид мекунам ки паёнбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам охирин паёнбар аст? на танҳо ман таъкид мекунам, балки ведаҳо низ таъкид мекунанд, пуранаҳо таъкид мекунанд, китоби муқаддас таъкид мекунад, инчунин қуръон ва дигар китобҳо. аллоҳ дар қуръон дар сураи аҳзоб сураи 33 дар ояти 40 мефармояд: ма кана муҳаммадун аба аҳадин мин риҷаликум валакин расулаллоҳ ва хатамун набиин ва кана аллоҳу бикулли шайин алима. муҳаммад падари ҳеҷ яке аз мардони шумо нест, балки ӯ фиристодаи аллоҳ ва хотами паёнбарон аст ва аллоҳ ба ҳар чизе доност. бинобар ин вақте ки худи парвардигор гуфт, агар аллоҳ бихоҳад ки бифиристад, албатта ки метавонад бифиристад, аммо аллоҳ фиреб намекунад. аллоҳи бузург дурӯғ намегӯяд. чизе ки дар қуръон дар сураи аҳзоб сураи 33 дар ояти 40 омадааст ки ин паёнбари охирин аст. пас худованди мутаол медонад ва агар мехост паёнбари дигар фиристад, ҳаргиз намегуфт ки ин охирин паёнбар аст. ва азбаски худи ӯ дар ин бора зикр кардааст, ман ба он боварии комил дорам. ва азбаски аллоҳ аз оянда огоҳ аст, мо намедонем дар оянда чӣ мешавад. ва аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ояндаро медонад ва гуфтааст ки ин охирин паёнбар аст. бинобар ин ман ба он боварӣ дорам. ҳамааш аз он вобаста буд ки талабот чӣ гуна буд. баъзеҳо мепурсанд ки чаро аз аввал паёнбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро нафиристод. писари ман табиб шудан мехоҳад ва ӯ мегӯяд: чаро маро рост ба донишгоҳи тиббӣ намефиристӣ? охир мо аввал ба мактаб меравем, синфи якум, дуюм, сеюм, шаҳодатнома мегирем ва баъд ба донишгоҳи тиббӣ меравем. ҳамин тавр не? вобаста аз он ки чӣ қадар ҷомеа рушд карда буд, худованди бузург паёнбаронро фиристод. 4 китоб бо ном оварда шудааст, гарчанде ки миқдорашон аз ин ҳам зиёдтар аст. таврот, инҷил, забур бо ном оварда шудаанд дар қуръон. аз ин рӯ аллоҳ тасмим гирифт ки 1400 сол пеш инсоният барои дарки қуръон омода буд ва баъдан охирин расули худ паёнбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ва охирин китоб қуръони каримро фиристод. агар аллоҳ бихоҳад метавонад ки бидуни шак дигареро бифиристад, аммо азбаски худаш аллакай гуфтааст намефиристад. гузашта аз ин дин комил аст. китобҳои қаблӣ дар шакли ниҳоии худ набуданд. аллоҳ дар қуръони карим дар сураи моида сураи 5 ояти 3 мефармояд ки имрӯз дини шуморо ба камол расонидам ва неъмати худ бар шумо тамом кардам ва исломро ҳамчун дин барои шумо интихоб намудам. вақте ки дин комил эълон шудааст, ба он ҳеҷ чизи нав илова кардан мумкин нест ва аз он ҳеҷ чизеро берун карда намешавад. дин комил аст. сабаб ҳамин аст, агар имрӯз касе эълон кунад ки аз аллоҳ ба вай ваҳй омадааст ва ё худро расули аллоҳ эълон мекунад, бояд ба ягон равоншинос муроҷиат кунад. имрӯзҳо садҳо нафар худро худо, паёнбари худо эълон мекунанд. ҳама ба кӯмаки равоншинос ниёз доранд, зеро баъд аз он на китобҳои нав ва на паёнбари нав нахоҳад омад.